салом алайкум дӯстони азиз, апалхӯарони меҳрубон ва ҳама он нафароне ки нав ба канали мо дохил мешаванд. Ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо сеҳат саломат ҳастем ва рӯза видеомона сар мекунем. Тамошои хеле як прогулкаи шабона хостум ки камакакам боша барои шумо навор кунам. Албаски ҳар яки шумо медонед ки ман дар ғарибӣ ҳастам, камтар шароити видео кардан надорам. Пухтупаз кардан ман натонистестам видео карда, чунки штативҳои чизам дар Тоҷикистон мондагиа. Аз ҳамин сабаб пухтупазора хушрӯ видео карда натонистестам. Ман хай муваққатӣ ҳастам дар инҷа. Мумкин рӯзои наздикда бо Тоҷикистон равам, бо хеле видеоҳои пухтупаз подробна ҳамаша нишон метиҳам ва меҳмонакое ки нав ба канали мо шумо дохил шиден. Ман охири видео дар суратҳои ки дар канал тарзи тайёр кардани ҳамон маҳсулотҳоро дар шумо мемонам. Шумо тамошо кунед. Агар ки шумо дар маҳқул шид, метавонед ки ай канали ман ами маҳсулотҳоро ёфта тамошо кунед ва зиёдтар метавонед ки канали ман қадршинос шавед, мара нағзтар шиносед. хоҳишмандо агар бошанд, метавонед ки видеоҳои пешинама тамошо кунед. дар оҷа зиёд пухтупазҳои нағз мондагиам, метавонед ки оҷа тамошо кунед. ва и боша шабона мо берун биромадем, прогулка, ҳавои тоза, кӯдаконро гирифтем, берун рафтем ва дар ҷоя дидем ки хел беруна хушрӯ кардагиам, хел ях қати ҳар чизак сохтагиам. баъд хай кӯдакоям бисёр ҳавас карданд ки бидроем бинем. барои ҳамин дар омада тамошо кардем, барои шумо навор кардам. ҳар ҷое ки мерам, ҳар чизеро ки мебинам, барои ман интересния, ё ин ки ягон пухтупаз мекунам, мада интересне ки боша, барои шумо видео карда мемонам дар канал. фикри шуморо мекунам, апа хоҳаракони меҳрубону. барои ҳамин видеоро тамошо кунед, дастгириро фаромӯш накунед. кадомида ки видеоҳои ман маҳқулае, и суханҳои ман барои ҳамо инсоное. кадомида ки маҳқул намешавад, метавонед ки просто бизгаронед, ягон видеоҳои маҳқулитонро тамошо кунед. инам хел хушрӯак тамошо кардем. нигоҳ кунед, ба ях сохтагиам. инами ҳар яктаи ҳамёра ях қати сохтагиам. бо намедонам дар дарунаш свет мондагиам, чӣ кор кардагиам. чиқадр интересна буд. соли дигаram мо омада будем, соли гузашта омада инҷара кӯдакон омада инҷара яхмолакбозӣ кардаги буданд. ранги усола кардагиам. фикр мекунем ки ягон ҷо бурда ҳамин чизоро ягон холодильник да чизе да мемонанд ки бои соли дигааш мебиёранд, мемонанд. барое ки чизе ки ӯ сол будак ҳамун чизоай, дигаргун шудаги неста. ман хеле фикр мекунам да, мегӯм можда амира да ягон холодильника, ягон чӣ мегӯянд, хонаҳои хунук ҳастае ку, сардхонаҳо ҳам хеле да мумкин мебаранд, мемонанд. бо соли дигар мебиёранд, ҳамҷада мемонанд ё ки ай сарсоз мекунанд, хай намедонам. наким интересна будак. соли нав қайд карданаш мо мусалмонода мумкин нест. морам ҳамин хел ҷашна мегирем дар хона. и як рӯз пеш аз соли наве ки мо тамошо биромада будем берун. ҳамин манзараҳо қати вохӯрда тамошо карда бо баҳри шумо навор кардам. дӯстони меҳрубони ман шумо дар ҳозир як хоҳарак монашинос мекунам. ин хоҳарак ки мо интернет магазини худшона доранд
дар магазиншон боша чи либосҳои мусулманскӣ доранд. буҷа бисёр чизо доранд, курткаҳо дорану косметикаҳо доранд, бисёри чизо доранд. ман ҳозир видеошона мемонам шумода. агар шумода хеле чизо дар кор боша, метавонед ки ами ватсапи ами хоҳарак монда муроҷиат кунед. ва ин хоҳараки мо чирам доранд, ютуб канал доранд. ютуб каналшона дар таи комментария закрепит мекунам. дар омада каналшона хабар гирем ва салом расонем. 1300 рубл успеет кунен. Ма шампагадисам кудаком дар хонан там шабна. 1300 рубл гуфтам экзам духтаро 50-60 размераш, ай 50 то 60. Ман амин ду расветка в наличии ҳастай ҳозирашта. Инаш як упаковкамон тамом бигем ки тамом мешава. Ай инаш ҳоли бисёр дорем. Успеет кунен духтаро, заказотона оформит кунен. Ҷои мо туникои мо духтаро вай дора. Чӣ меган? Манам хеле разрезак дора духтаро. Касоне ки кор мекунанд бисёр медаванд ранги ма чакона. Манам хеле разрезак дора духтаро. Чили ки шумо тесте свободна ра гашта метавонед духтаро. Хеле без рукавка получат кардагим духтаро. Чили ки шумо дидестен длиношон ай зону пою най духтаро, размерошон 46 то 50. яъне ки 46 48 50 52 54 56 размер мерава духтаро. кардиган қабул кардем духтаро. чили ки шумо дидестен расветкаш фақат сиёҳай мутаассифона, дигар расветка надора. манам хеле вай хатиай сангча хатиай духтаро. киса ҳам дора духтаро. чили ки шумо дидесте барои телефон монда ягон пул мул дору пурудохтан духтаро. одамо қачон дору мегардонанд, пул мегардонанд, телефон мегардонанд. мондан киста дора духтаро. размерошон ай 46 тар мешава. манами манекени ки майда дидестен размери 46 пушондагӣ меша духтаро. размераш ай 46 то 56 ай духтаро. нархошон 1500 рубл духтаро. тамошобинои азиз, материали анами кардиганои мо бошад духтаро. трикотажа хотиррасон мекунам. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфта гузаштам, ин хоҳараки мо ютуб канали худшона доранд. силкаи ютубшона дар таи якум комментария дар закрепит карда мемонам. ҳатман дуроин духтаро, пушаймон намешавен. чунки дар канали ё ҳама намуди либоса бо косметикаҳо намедонам бохай каналшон дуроен. уҷада чизе ки ба ҳамин занҳои мо лозимай, дар уҷа шумо дарёфт карда метавонед. просто дароен тамошо кунед, шумо да маъқул шуд обуна шавен. ҳар рӯза мисол метавонед ки пайгирӣ кунед, айборои навшон бохабар шуда метавонед. мама одиночка, таҷичка, ами номи каналшон мабода якум комментария мемонам. неки дар ҷа хостум ки номи каналшонам бугум. шахсоне бошанд ки дар поиск зада будроян. агар номи каналшон мама одиночка, таҷичка. ин ҳамун суратҳоянд ки дар сари видео гуфта гузаштам ки барои подписчикои нав мондум ки то ин ки бидонанд ки канали ман чӣ намуд пухтупазо дорад. ин ҳамон суратҳоянд ки дар телефони ман удалит накарда монда, вале канали ман зиёда аз 200 видео дорад. як чандтоишон ҳамино ҳастанд ки суратҳоша шумо тамошо кардестен. тарзи тайёр кардани ҳамаи ҳамин суратҳоеро ки шумо дидестен дар канал мондагиам. ҳазор раҳмати калон апа ва хоҳаракҳои меҳрубонам ки бо дастгирии шумо мо ана ҳамин қадар пеш рафтем ва худи ҳозир 8530 нафар обуначӣ ҳастем. ҳамаи мо як оила ҳастем. раҳмат ки шумо мара дастгирӣ кардену мара дӯст медорен, блогои мара дӯст медорен. ман аз замин то осмон миннатдорам аз ҳар яки шумоён. ман бениҳоят хурсандам аз ҳамин коре ки мекунам, барое ки як пухтупаза як касро омӯхтан ё ки вақти як каса хуш кардан. ҳар кас наметавонад ин корро карда. ман бениҳоят хурсандам ки нигаҳ кунем ки дили чанд нафара мисол ман хурсанд карда метавонам. ба тариқи ҳамин наворон влогом метавонам ки хурсанд кунам апа ва хоҳаракҳои худмам. мисол ман намегӯм ки апа ва хоҳаракҳои мо беҳнаранд, ай мо ёд мегиранд. не, хел нестай. ин видеоҳои мо мотиватсия мешавад дар ҳамон нафарое ки моро тамошо мекунанд.
барои ҳамин камакам ки боша баҳри шумо навор карда дар канал мемонам. дӯстони азиз, ба ихеле ки агар ки шумо видеоҳои моро дастгирӣ кунен, лайку комментариҳои худтонро дариғ надорен, подписатсия кунен, мода мотиватсия мешавам. мора завқмон дучанд мешавад барои навор карда дар канал гузоштан. агар ки дастгирӣ аз тарафи шумо суст шавад, дар ҳолат морам аллакай хушмон наметавад ки видео кунем, монтаж кунем, дар канал бомонем. барои ҳамин мехоҳам ки наворҳои моро қадр кунен, лайк монен, фикрҳои хуби худтонро дар комментария бинависен. ҳатман комментариҳои шуморо мехонам, ҷавоб метиҳам. ман хурсанд мешавам дар ҳолате ки ман дили як нафара хурсанд карда бутонам тариқи навором, чунки и дунё қадунёе нест, бояд дили ҳеҷ каса наранҷонӣ, то бутонӣ дил ба даст биёрӣ, хурсанд кунӣ як нафара. фикр мекунам ки савоб мешавад. ин суханон барои чӣ буд ки ҳаст бо нафарҳое пайдо мешаванд ки дар комментария медуроянд видеоро, ҳатто тамошо намекунанд, анами ягон гапи бад менависанд, ҳамхайр мебуроянд, мераванд. фикр намекунанд ки ҳамин одамизод чӣ гапе гап мезанад, чӣ коре анҷом метиҳад. ҳамаи ин дар пеши худованд саволу ҷавоб дорад ва ҳамаи ҳамин суханода бояд ҷавоб диҳед. духтарон, мехоҳам ки як шеъре ки дар ҳамин суханҳои мо худи ҳозир мувофиқай, ҳамон шеъра қироат кунам баҳри шумо. фасли гул нест ки борон нашавад, ғунчае нест ки хандон нашавад. дар бузургии худованди карим одаме нест ки ҳайрон нашавад. дар фироқи писари раҳдури хеш модаре нест ки пазмон нашавад. дӯстон, марг дар ин рӯи замин хонае нест ки меҳмон нашавад. дод, сад дод ки аз дасти аҷал манзиле нест ки вайрон нашавад. аз худованди карим ёд кунед, мушкиле нест ки осон нашавад. бале дӯстони азиз, дунё худ чунин аст. дунё дунёи бевафо аст. пеш аз як кореро анҷом додан, пеш аз як суханеро ба шахсе гуфтан, хуб андеша бояд бикунем ки дили як нафарро наранҷонем. аҳл хоҳарафоем ки дар ғарибӣ қарор дорем, хусусан Федератсияи Россия, связи ютуб нағз нест, чунки ман дар ҳамин Россия ҳастам. ютуб хушрукор накардааст, ман шуморо мефаҳмам. барои ҳамин просмотри моям бениҳоят кам шудагиа. VPN қатъӣ мешавад тамошо карда. ман худам VPN қатъӣ тамошо кардаистам. метавонем ки VPN скачат кунем духтаро, дар омада видеоро хушовак тамошо кунем. дар инҷа боша ирӯза видеои мо оҳиста оҳиста ба анҷом мерасад. хайр, то видеоҳои оянда кӯшиш мекунам видеоҳои оянда ягон пухтупазҳо монда бошам дар канал. хайр духтаро, худованд нигаҳбонтон боша, ҳар куҷо бошед сеҳату саломат бошед. хайр дӯстони меҳрубонам, ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. дар паноҳи худо бошед.